вазорати корҳои хориҷии Туркманистон, хабарнигорони васоити ахбори оммаи миллӣ ва байналмилалӣ, намояндагони матбуоти дипломатӣ ва коршиносони соҳаи сиёсати иттилоотиро барои иштирок дар мизи мудаввар дар мавзӯи шаклҳои нави ҳамкорӣ дар фазои иттилоотии байналмилалӣ, ки 14 апрел дар Ашқобод баргузор шуд, даъват намуд. муовини вазири корҳои хориҷии Туркманистон Меҳриб Яшимова, ки модератори ин чорабинӣ буд, гуфт, ки дар бораи таблиғи фаъолтари иттилоотии оперативӣ ва мӯътамад дар бораи Туркманистон ба роҳ монда шудан зарурат пайдо шудааст ва зарурати рушди фаъолияти васоити ахбори оммаи хусусиро дар Туркманистон қайд кард. дар ин бора Хроника Туркменистана хабар медиҳад. дар навбати худ Хроника Туркменистана қайд кардааст, ки дар Туркманистон сомонаҳои иттилоотии хусусӣ вуҷуд доранд, дар ҳоле ки онҳо дар Русия сабти ном шуданд, аммо нашрияҳои бо сиёсати таҳририи мустақил вуҷуд надоранд. ҳама сомонаҳои хабарии хусусӣ гузоришҳои хабаргузории давлатиро такрор мекунанд. ёдовар мешавем, ки Туркманистон ҳам дар минтақа ва ҳам дар ҷаҳон яке аз кишварҳои аз ҳама пӯшидаи иттилоотӣ боқӣ мемонад. ягона манбаи маълумоти мӯътамад барои сокинони кишвар сомонаҳои интернетӣ мустақил мебошанд, ки дар навбати худ аз ҷониби режими Бердимуҳаммедовҳо маҳдуд мешаванд. гурӯҳе аз донишмандони донишгоҳи амрикоии Чикаго ва Мэриленд дар бораи сензураи интернет дар Туркманистон таҳқиқоте анҷом доданд. мусоҳибаро бо яке аз пазӯҳишгарон Нгуен Фонг рӯзи 12 апрел портали Global Voices нашр кард. Фонг гуфт, ки ӯ дар гузашта сензураи интернетро дар Чин омӯхтааст, ки ҳукумат дар он ҷо беш аз 300 000 доменро маҳдуд мекунад. ӯ гумон кардааст, ки ин гуна маҳдуд кардани миқёси бузург дар Туркманистон ғайриимкон аст, аммо дар охир маҷбур шуд хатои худро эътироф кунад. онҳо дар сатҳҳои гуногун бо истифода аз протоколҳои гуногун маҳдуд мекунанд. DNS, HTTP, HTTPS. онҳо доменҳоро бо истифода аз ибораҳои муқаррарӣ, ки системаи бастани қоидаҳо мебошанд, маҳдуд мекунанд. яке аз бадтарин қоидаҳои маҳдудкунӣ дар Туркманистон ин аст, ки ҳукумат ҳар сомонаеро, ки бо w.org яъне WordPress тамом мешавад, маҳдуд мекунад, ки онро асосан фаъолон ва блогерҳо истифода мебаранд. созмони мустақили хабарӣ ва ҳуқуқи башари Turkmen News бо такя ба манобеи дохили кишвар рақамҳои боз ҳам бузургтарро изҳор намуд. то тирамоҳи соли 2022 тақрибан 2.5 миллиард IP адресҳо баста шуданд. дар 6 моҳи охир ин нишондод 1.2 миллиардро ташкил кард. дар маҷмӯъ дар ҷаҳон тақрибан 4 миллиард IP адрес мавҷуд аст. ба ин тартиб дар ҳоли ҳозир аз 4/3 ҳиссаи интернет баста шуда, вазъ рӯз то рӯз бадтар мешавад. хабар медиҳад Turkmen News. Единственный мессенджер — это ИМО, который работает, через который мы общаемся, и государство это может палить, как бы, все. Они видят, что мы там переписываемся. Через VPN можно заходить в интернет, конечно же, устанавливать на телефон VPN, но если об этом узнают, тоже штрафуют, могут на 15 суток посадить.